ҳаматон ба салому алайкум. Ана имрӯз боз як дастафки мо 83 солагӣ барои модарҷон. ҳатман дӯстон видеоро то охир тамошо кунед. Ба касе маъқул аст ҳатман лайк монда падилиса кунед. Ҳамеша Санҷар медиа дар хизмати шумоён аст. дӯстони азиз, касе ки заказ кардан мехостагӣ бошад, марҳамат 98 858 39 ин мо вайбер ватсап ҳама чӣ дорад. метавонед ба ҳамин номеро заказ кунед. ин буд камтар навор. гуфтанд ки даши навор ба нагирифтан камтар бошада мемин хонашона сиёмка намекунем. рафсудиги омоя мин камтар дар рафсудиги омоя навор ба гирифта барои ҳамаи шумо подписчикҳо мепартем. ҳатман видеои то охир тамошо кунед. мана омдем хонашонба амин кити навори мо адо. ҳаматон ба хайр. ин охирин навор, чунки даши сиёмкарам мумкин не.